Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Апа хӯракҳои ширини ман, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастед. ирӯза навори худмонро сар мекунем. Ай тарзи тайёр кардани рулетҳои болаззат, зебо. То охири видео метавонед ки ҳамроҳи мо бошед. маҳсулоти лозимаро дар рӯи экран мемонам. Боз барои шумо як бор такрор мекунам. маҳсулотҳое ки ба мо лозим мешаванд: 6 дона агар тухм боша, 6 қошуқ шакар меандозем, 6 қошуқи дига орд меандозем. Баъд разрихлитил агар майда боша, ҳамон 1 дона разрихлитила меандозем. Агар ки 18 граммаҳо боша, ними ҳамонро меандозем. баъд ванилин меандозем 1 пачка. Чӣ хеле ки шумо дидаистед, сафедии тухма ай зардиш ҷудо мекунем. баъд миксер мекунем. Шакаршам ҳамроҳ мекунем то сахт шидан шад. сахтак кишидак, баъд зардии тухма ҳамроҳ мекунем. Баъдан маҳсулотҳои ки дар даруни орд меандозем, разрихлитил, ванилин, ҳамаи ира якҷоя карда, баъд дар ҳамин хамирмон ҳамроҳ мекунем. духтаро, миннатдорум аз ҳамаи шумо барои дастгириётон, барое ки маро зиёд мепурсед ки апаҷон куҷо шудем, видео дер мепартоем. апа хӯракҳои ширини ман, амин дер видео мепартоям, ин сабаб дорад, чунки ман кор мекунам. чӣ хеле ки намедонам дар кадом видеом гуфтам, кор мекунам, вақт барои чӣ намеёбам, монтаж карданда намеёбам. видео ҳаст, монтаж кардаш наметавонам. ҳамин сабаб видеоҳо дер мебароянд. зиёд пухтупазу дар телефоном ҳастай, ҳамқаки вақте намеёбам ки ҳамонро монтаж карда бурорам. духтаро, мумкин ки аз пас видеоҳомо овоз кати запис мекунам, амхеба чӣ хеле ки биёяд монтаж нокарда ҳамхел мепартам шуд, чунки барои монтаж хеле вақт дар кора. ана ман охали вақта надорам. кор ки мерам меом, бо чӣ хеле одами коригар бо мебиёӣ, кори хонаро мекунӣ, фарзандода мерасӣ. инам хале духтаро, баъд вақт намеёбам. Агари зиёд мехоҳам ки видео монамтона, ёдтон мекунам, бовар кунед. комментариятонро ёд мекунам. ҳазор раҳмати калон барои дастгириёт. лайку, подписатсия, комментария аётон набуроред духтарако. агар ман бинам дастгирии нағзай, мақсад ман ҳамон корма мақсад дар назар нагирифта барои шумо бо видео мепартам. агар ки дастгирӣ суст мешавад, баъд ман уже фикр мекунам ки нистои тайда, барое ки ин қадар одам тамошо мекунад, дастгирӣ кам мекунад, баъд намеарзада ин қадар, мақсад ман азоб мекашидагида намеарзад. аз ҳамин ҷиҳат баъд мегӯям ки бефикр ман дар корам бигирам, даромад ман аз уҷа бигирам гуфта, баъд ҳар хел фикрҳо мебиёяд дар каламам хале. барои ҳамин видеоро ки тамошо кардем, дастгирӣ кунед духтаро. иҷа нигоҳ кунед бисквити моро чӣ хеле хушрӯ шудагай, пишни шудагай, воздушный. анам хале чӣ хеле ки шумо дидед листи ман калонай, баъд ман 6 дона тухм қатӣ кардам, бо ин қадар дам кардам. ба ман хеле аз байношон баридамшон. 4 қисм кардамда, дар рафти видео шумо дидед. баъд шумо дида будед ки ман пирожный тайёр карда будам. ай пирожныймон зиёдтӣ карда будам. ман чӣ креме ки дар даруни холодильникам буд, сгущёнка буд, сливки буд, қаймоқ буд, чизе ки буд, ман ҳамаи онро миксер карда будам. баъд пирожный тайёр карда будам. видеои гузаштаам агар тамошо кунед мефаҳмед. зиёдтии ҳамонро духтаро дар морозилка монда будам. ҳамон ҳайф нашавад гуфта рулет кардам. лекин чӣ хеле ки креми свежай, ин ухали нестай духтаро, пеша ки мегӯм. хеле ҳайф нашавад гуфта истифода кардам. шумо метавонед ки шефтуката, қатӣ сахарная пудра, баъд чи творожный сир қатӣ якҷоя карда, агар ки дар байни ҳамин монда печонед, бо беҳад бамазза мешавад духтаро. метавонед ки дар байнаш бо ай болои банан варёнка монед, малина монед, ҳама метавонад ки амин чӣ хеле ки худи одам мехоҳад, ҳар кас вкусаш ҳар хеле, метавонад ки ба таъби дили худаш крем кунад ё ки начинка бомонад. метавонем ки ҷеми малина бомонем, бамаззаак мешавад. ҳар чӣ хеле ки худтон мехоҳед ҳамхел мекунед духтаро.
ма ки ами крем мондаги буда дар ини холодильник ҳар рӯз фикр мекардам ки амиро ма чӣ тайёр кунам гуфта фикр мекардам. Ба хестум ами рулет кардам, бовар кунед ҳам хеле бамаззаҳак шид. Баъд духтаро ма чӣ накардам, бисквитҳо ма печонда намондум, баъд чирам накардам, қандоб хеле пропитка накардам. Барои чӣ? ҳам хеле бисквиту мулоимаке буд ки ҳоҷат ба ин чизо набуд. Ҳатто нигаҳ кунед ки ман печонда намондум ша. Чӣ хеле ки мо медонем барои рулет кардан аввал пешакӣ печонда мемонем ки вай ҳамон шакли рулета бигира, баъд чӣ мекунем? Баъд крем мекунем. Ай ман не, ман печонда намондум. Чӣ хеле ки дидем худаш сочни мулоимак буд. Ай ҳамун ҷиҳат напечондум, ҳам пропиткаам накардам. Шумо метавонед ки бикунед, агар ки сухой боша бисквиттон, метавонед ки ҳам пропитка кунед, ҳам метавонед ки баъди пухтанитон гарму гарм дар ягон вай полотенса мепечонед ё ки намедонам дар ягон коғазе ки дар рӯш ами бисквитҳоро пухта будем, дар ҳамон метавонед ки печонед, ягон қолаб битиен, қолаби рулета. Ман накардам, барое ки ҳоҷат набуд барои ӯ кора кардани ман. Шумо метавонед ки бикунед. Инам хелхай дар дарунашон банан мондума чӣ кардам? Инам хелхай печондумшон. Бовар кунед як рулети ҳам хеле бамаззаҳак шид. Ай хурдаш сер намешӣ, ҳам хеле сочни хушрӯ омадак. Тайёр кунед, бовар дарун шумода маъқул мешавад. Агар бо кремҳои шумо, агар креми свежи боша, агар бо бениҳоят хеле бамаззаи бад мебиёяд. Амирам бад набуда, маззаш хушрӯ буда, хеле кремаш камтар мулоим шидагӣ буд. Барое ки дар морозилка истодагӣ буд. Дар инҷа боша ина бисквит мегӯям духтаро. Рулети мо тайёр шуда, як рулети бамаззаҳак, ҳам хушрӯвак тайёр шид, сочни, беҳад сочни ба духтаро. Инам хелхай бо байри шумо навор кардам. Наворро дастгирӣ кунед духтаро. Вақте дастгирӣ мешава, мо ҳам ҳавасманд мешем. Чӣ хеле ки гуфтум корум зиёд, агар ки тонистум, агар дастгириҳо нақс шава, чӣ мекунам? Видеома испас овоз кати чӣ мекунам? Запис мекунам, монтаж нокарда ҳам хеле мепартам. Барои монтажда дига вақт надорам. Ма кор мерам, ё вақт нест дига барои монтаж кардан. Анам хеле духтарако, ҳаматонро дӯст медорам. Хосае барои Аллоҳ видео дер партофтанам ин нестае ки ман шуморо фаромӯш карда бошам. Не духтаро, фақат ки вақт надорам. Ира мефаҳманд одамое ки кор мекунанд. Медонанд ай сар то бега дар кор бошӣ, бо баъди кор биёӣ кори хона бикунӣ, бо ягон чи тайёр кунӣ барои фарзандо, бо чӣ хеле либосҳои кӯдаконро тайёр мекунӣ барои мактабшон, дарсҳои кӯдаконро аҳамият метиҳӣ. Хеле барои ҳамин вақт камтар. Вақт қиммат ай духтаро. Метавонед ки ҳамин вақта хушрӯ истифода кунед. Ба корҳои хайр, ба корҳои нек, ба вақти хуш истифодаш кунед духтаро. Дар давоми видео ихтироъоти Руқияҷонай, ӯро метавонам ки хоҳишмандо тамошо кунам. Ассалому алайкум апаҷоно. Имрӯз ман ба шумо нишон медиҳам. Ин хеле калома. Майра просто барои эксперимент сафедша кардам, аки ман имрӯз оранҷи мекунам. Дар инҷа ман шабрида уже тайёр кардам. Асиднои бумага. Ина ман ҳар намуд кардам. Ман дар инҷа сиднои бумага ранга дорам, 100 дона дорам. Ман ҳамаш қайқ бурда мондам. Ина я ранга мегирем. Ҳамаи ранго истифода бурда мешавад. Обши мо дар ин хеле дурӯзако 12 та дар кора. Агар шумо кругтон калонтар боша, боз зиёдтар кардан дар кора. Хай ман дальше давом дода мегирам. Кадам шидам, видеоро сар метим бо. Апаҷоно ина ман ҳамаро скотч карда шидам. Бо инҷа дар та дига чӣ кардам? Шкофа кардам ки вай мо трубочкамон дурояд дуруш. Чӯбон? Чӯмо. Ира акмо то метиен. Ира соз мемонае. Ина хеле соз мондаем. Акин иша мегирем, дигар иша. ин ҳол набуди нест? Не, ози чӣ кор мекунем робо? ира дар ин ҷо хеле мемонем. Метавонем ки ина хеле даст намгирем, хеле кунем. Ира бояд ин ҳамаша кунем. Ман хелом аллакай дарни ҳамун чӯча меандез. Ман дар удобнитаре ки ин хеле кор кунам. Ин хеле ира дар ин ҷо монам. Хеле ку. Хелем хеле скотч мекарда буда. Ира мебардорим, скотчуша медурӯрем. Хайр уже метавонем ки бардошта кунем.
از ما جوش سس میکنم. ترش از ما میبرم. کم تزمینش چسبوندم در کورکی و صندوق بچسبم. Короче, ами болош наброя, а? Мақсади мо ҳамия? Чӣ сохта будӣ ку? Шифонер сохта будӣ? Чӣ сохта будӣ? Кани? Тайёр шуда ку? Ира янкар дар чӣ? Доставка. И компот канал шама тамошо мекунам руси каб мисана. Ман мирам мекардам низанша хехдам апеш хехдам кадаки не. Я ҳама чизша бурда меша сарша ни ҷоша. Качи либосашам Либосаш буроварда бо гашта пӯшонда меша. Ой, не хеле ранги конструкция буря. Не. Кани буро? Ҳама ҷош тоф анака. Айбш. Айбш тес пӯшонаш. Качи хе либосаша бурда меша шкаф дора бо шкаф шада им. Кани шкафаш? Шифонер дошт. И даш панель ждут альбо. Ай мусад дора. Просто ҷо тавзи камтар бардак штеге дур шкаф шда. Поён эхе ховондамон ки ус кунамагар ҳама метава. Ина. Ини хел дора. Шифонери ами майка. Иранги топ боре айтори вай пушда меша. Канише? Я айтори бо либос пушда меша. И либоса чӣ? И топа айториш янаму че дасташ дроза инҷоша мепушонад. Дастой дроз хати. Инам ин сари даимуш. Дута муша дора. Ини почаша хати байш. Тапчкоша? Тапчкаш. Хай ба фикрам видеоро. И шавхора вакше. Кани? Исм тарқат? Ини вини шавхора вакше. Як тона пуша и наметова. Хай моншаку. Хай хлоса кинам хал чизо тайёр карда. Ҳамиша интересный. Ставим лайки. Чиқар мекунӣ инҷо? Намаям то нест. Я даста то нестам. Хай хлоса кинам хали сохтаи қеҷа. Ягон ҷой қиди надора. Метавониш марам бисӯзем. Хай наёра сохта. Уи амуи сарш реха. Бечора калш. Бечора кал кадам. Короче, барои сохтанаш мо дар асилме бумага закумша просто лист. Агар духтану скотч надошта боша метавонад просто скотч истифода баре ёки клей. Хай ягон чизи кулла дар ҳамаи хунава ҳаст. Скотчам. Хай рӯза ихтирои Руқияҷонӣ намеояй. Дар ягон ҷои видеом агар ки видеом калта боша ҷо мекунам. Видеода духтарако чӣ кардан ки вай Руқияҷон видео намонда гуфта пурсиден барои ҳамин бо ина мондастам. Агар як дунё чиз тайёр мекунам рӯза видео накардам хай мемона. Инам хай духтаро ба ҳамин видеоро ба охир мерасонем. То видеои оянда видеои наваш дад кунен. Мара суроғ кунен дар видеоҳо. Мара суроғ кунен ва лайкотунам моне барои старани ман барои шумо менад мекунам. Хай на. Занги ихтиёрои мо ам хале. Анам хали ошқати. Анам тари ошқати ҷо. Майли хай духтарако. Аллоҳ нигаҳбонтон.